ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. бо шумо ҳастам Рамазон аз ҳамин канал. Бо хатар видеонаворо то охир тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2106 саршидагӣ то Chevrolet Lacetti ки мошинҳои шумо ҳам дар комментария нависондагӣ буден, дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 136 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестанд, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Daiwo Nexia ки соли бароишаш 1996 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 12000 сомония, ба рубл бигардонем 88000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан мебошад. мошина нахаду гуфтеса. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрании шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Daiwo Matiz, соли бароишаш 1999 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1 литр, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 14500 сомония, ба рубл бигардонем 107000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад, 4 та баллони нав дорад. мотор коробкаш 100% кор мекунад, хадавоиш нав кардагиаст ва 1 сола документ дорад. срочно фурӯхта мешавад. губкават кардагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрании шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Daiwo Tico, соли бароишаш 1997, дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Турсунзода. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 12500 сомония, ба рубл бигардонем 92000 рубл мешавад. мошина гуфтаега ки бе ягон айб, ҳамаш 100%. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрании шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Hyundai Porter, соли бароишаш 2001 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Исфара. нархаш 40000 сомония, ба рубл бигардонем 295000 рубл мешавад. мошина гуфтаега ки ҳамаи ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, 6 баллони нав дорад, кам гаштагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрании шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестанд, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. панҷум Chevrolet Lacetti, соли бароишаш 2008, дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Ваҳдат. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6, коробка передачаш автоматика мебошад. нархаш 35000 сомония, ба рубл бигардонем 258000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан. мошина гуфтаега ки ҳамаи ҷош 100%, задагӣ пусидагӣ надорад, мотор хадавоиш 100% кор мекунад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрании шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии мо мебошад Tangana ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархи мошин 20000 сомония, ба рубл бигардонем 147000 рубл мешавад. мошина гуфтаега ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад, состояниш беҳтарин
газ, бензин мебошад. Агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охир тамошо мекунем. бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. ҳафтум, Opel Astra G дар кузови универсал қарор дорад. соли барояшад 2010 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ, бензин мебошад. объём мотораш 1.8, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 38 000 сомония, ба рубл бигардонем 280 000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. срочна фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанашон сум дар кор шида барои ин қадар мефурӯшанд. объём мотораш 1.8 экотек мебошад. гази евро 4 дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад Daiwa Nexia ки соли барояшаш 1997 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Деваштич, Ганчи. сӯзишвори газ, бензин мебошад. объём мотораш 0.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 17 000 сомония, ба рубл бигардонем 125 000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш хачибек. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 2107 ки соли барояшаш 1993 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. сӯзишвори гази холия, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 10 000 сомония, ба рубл бигардонем 73 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина гуфтагианд ки Техас Мотор дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Mercedes Sprinter ки соли барояшаш 1999 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Панҷакент. нархи мошин 65 000 сомония, ба рубл бигардонем 479 000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. 4 баллон қатъи запаскаш нав мебошад. ҳуҷҷатош 11 моҳи дигар сурок дорад. объём мотораш 5 тага мебошад. ДНХ 100% кор мекунад. задни камера монитор дорад. задагӣ надорад. мошин бора дидагӣ нест гуфтагӣ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. 11. ВАЗ 2106 соли барояшаш 1999 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Рудакӣ. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 7000 сомония, ба рубл бигардонем 51 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина гуфтае ки Алишия мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 12. мошини фурӯшии мо мебошад Газелай ки соли барояшад 10,000 сола. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нархаш 22000 сомония, ба рубл бигардонем 162 000 рубл мешавад.
ماشین ساسنش بهترین گفته است تخصصاتش نو کردگی. اگر خریداری انیق باشد مرحمت رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. 13 ماشین فروشی ما میباشد دایگو لاستا که سالی برایش 2005 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در خوجان. سوزشواری گاز بنزین اویو موتورش 1.6 коробка передачаш механика میباشد. نرخ ماشین 27000 сомони است. با روبل بگردانیم 199000 روبل میشود. اگر خریداری انیق باشید مرحمت رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. 14 ماشین فروشی ما میباشد وز 21 دهه که بسیار برادران خواهش کردگی بدن در کامنتاری از سالی برایش 2001 میباشد. در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در خارو. سوزشواری گاز بنزین اویو موتورش 1.6 коробка передачаш механика میباشد. نرخ ماشین 12000 сомони است. با روبل بگردانیم 88000 روبل میشود. رنگ ماشین ماکری اسفالت کوزش سیدان. ماشین ساسنش بهترین گفتگیان سراچ فروخته می شود. سبب فروختنش سوم در کار باز سودا می شود. دکمه نداره. کراسکش قطعی موتورش نو کردگی. اگر خریداری انیق باشد مرحمت رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دوستان عزیز ویدیو نواری ما با آخر میرسه. در همین جا خیر تا ویدیو دیگر سربلند و خانه آباد باشه. دستگیر کردن ما را فراموش نسازید. در ویدیو لایک را بگذارید.